гузориши навбатӣ низ аз фаъолияти босамари нозирони минтақавии милитсия маълумот медиҳад. дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом 3 нафар гумонбаршуда сандуқи оҳаниро аз манзили истиқоматӣ тасарруф намуда ба соҳибхона 96 000 сомонӣ зарар мерасонанд. дуздӣ боизи гарм ошкор карда шуд. кормандони самти ҳифзи тартиботи ҷамъиятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом баъди ворид шудани муроҷиати ҷабрдидаи ҷинояти дуздӣ тавонистанд дуздии маблағи пулӣ ва тилловорӣ аз манзили истиқоматиро ошкор намоянд. ин ҷинояти муқобили моликият дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Раҷаб ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом, аниқтараш деҳаи Кӯчкак, ҳангоми дар фосилаи як моҳ аз 26 декабр то 26 январ дар хона ҳузур надоштани соҳибхона содир шудааст. шахсони номаълум, ки баъдтар шахсияти онҳоро милитсия муайян намуд, як адад сандуқи оҳанӣ ба истилоҳ цефро аз хонаи соҳибкорзани 48 сола тасарруф карданд, ки дар дохилаш маблағи пулӣ 6685 сомонӣ ва ҷавоҳироти тиллоӣ ба маблағи умумӣ 96 000 сомонӣ мавҷуд буд. мақомоти милитсия дар ҷинояти мазкур 3 нафар шаҳрвандон Шарипов Ислом Ғуломович соли таваллудаш 1993, Шарипов Фаррух Бобоевич соли таваллудаш 1990 ва Шарипов Элмурод Салимҷонович соли таваллудаш 1983 ҳамдеҳагони ҷабрдидаро гумонбар медонад, ки 2 нафари охирон маъюби гурӯҳи дуюм мебошанд. гумонбаршудаҳо оин ба ҳолати моддии ҷабрдида аз сабаби ҳамдеҳа буданашон пурра огаҳӣ доштаанд ва аз ин хотир онҳо санаи 14 январи соли 2020 тахминан соати 21 шабона ин ҷинояти дуздиро содир намуда аз хонаи ҷабрида тилловориҳояшро дуздиданд. ҳар се гумонбаршуда, ки бо ҷабрдида дар ҳамсоягӣ истиқомат мекунанд, бо маслиҳати пешакӣ дуздиро содир намуданд. онҳо сандуқи оҳаниро бо кӯмаки якдигар берун оварда дар таҳхонаи манзили истиқоматии гумонбаршуда Элмурод Шарипов бо истифода аз таҷҳизоти барқии оҳанбурӣ қулфашро шикаста ғанимати дохили онро байни ҳам тақсим карданд. Сефанда ман дидаги чиз тилло буд, пул буд, ду дона браслет буд. бо ошкор шудани ҷиноят муайян гардид, ки ҳаракатҳои ҷиноятӣ шоми 14 январ тахминан соати 20 содир шудааст. баъди ба даст овардани пули нақд ва тилловории дохили сандуқи оҳанӣ, худи ҳамон рӯз бо мақсади нест кардани изи ҷиноят сандуқ ба канали обгузари аз деҳаи Кӯчкак ҷоришаванда партофта мешавад. предмети ҷиноят ва қисме аз далелҳои шаъӣ барқарор карда шудааст, ки дар рафти тафтиши пешакӣ барои исботи гуноҳ истифода хоҳад шуд. хонаи даронда краска кара биромдиги буд. краска алиги ҷоя краска мекунам гуфта калита гирифта краска кара биромад. сони сеҳа ҷояша дониста биромдиги. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.